театр маконест ки будан дар он хеле гуворост. он дар ҳаёти одамон аз ҷумла кӯдакону наврасон нақши бузург дорад. асарҳои саҳнавӣ ба кӯдакон таъсири мусбат расонида дунёи онҳоро тағйир медиҳад. онҳоро ба роҳи рост, тарбияи ватандӯстӣ, худогоҳӣ ҳидоят мекунад. албатта насли наврас аз ин гуна асарҳои саҳнавӣ ба худ ғизои маънавӣ мегиранд. театр яке аз мушкилтарин навъҳои ҳунар аст, зеро он дар худ адабиёт, иҷрои нақш, рақси балет ва мусиқиро сарҷамъ мекунад. тарбияи ҳар як кӯдак аз замоне шурӯъ мешавад, ки аллаи модар ба гӯши ӯ садо медиҳад, ба забон медарояд, аллакай ба вай қиссаву ривояту афсонаҳо мехонад ва сипас вақте ки каме бузургтар шуд, он гоҳ онҳоро ба театрҳо мебаранд ва онҳо бархурдор мешаванд аз намоишҳои театрӣ. Шурӯъ мекунанд ба он ки ба тамошои филмҳои тасвирӣ ва ин чизҳо ба рӯи ташаккули ҳар як кӯдак чӣ борҳо меорад, чӣ манфиатҳо меорад. яъне ки вақт аз оне ки вай ба театр ворид мешавад, олами театрӣ аз чанд бахшҳо иборат. вақт аз оне ки парда кушода мешавад, вай аллакай манзараҳое мебинад, кушку қасрҳое мебинад ва дигар чизҳое ки ҳунармандон, рассомон барои ин намоиш омода карданд, бо онҳо бархурд мешавад. театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ соли 1935 дар асоси қарори Комиссарияти халқии Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон ҳамчун театри мусиқӣ ташкил ёфт. аввалин операи тоҷик соли 1939 Шӯриши Восе, мусиқии оҳангсоз Сергей Баласанян рӯи саҳна омад. балети тоҷик соли 1940 бо номи Ду гул ба саҳна гузошта шуд, ки аз рӯи асари оҳангсоз Ленский, либреттои Муҳаммадҷон Рабиев ва Азиза Азимова ба саҳна гузошта шудааст. соли 1971 барои муваффақиятҳои эҷодӣ ба театр унвони театри академӣ дода шуд. сипас шурӯъ мешавад мусиқии форам. пас аз мусиқӣ шурӯъ мешавад санъати суханварӣ ва санъати иҷроӣ. чӣ гуна ба сухан ҷон медаронанд, сухан иҷро мешавад ва дар намоишҳои хоса театри опера ва балет инҷо аллакай мусиқӣ, инҷо овозхонӣ, инҷо бозӣ, инҷо рақс ва дар пасманзари ҳамаи инҳо кори рассом меистад. дар пешрафти санъати опера ва балети тоҷик ҳунарпешакони маъруф Лутфӣ Зоҳидова, Аҳмад Бобоқулов, Ҳанифа Мавлонова, Ғаффор Валаматзода, Лутфӣ Кабирова, Рафаэл Талмасов, Малика Собирова, Музаффар Бурҳонов, Бурҳон Маҳмадқулов, Оят Сабзалиева, Сталина Азаматова, Холаҳмад Маҷидов ва дигарон ҳиссаи арзандаи гузоштаанд. театр бо номи Ситораи балети ҷаҳон, артисткаи халқии СССР, дорандаи ҷоизаҳои байналмилалӣ ва умумииттифоқӣ Малика Собирова ифтихор дорад. имрӯз мо мехоҳем дар барнома оид ба намоишномаи беҳтарин, ки таи чанд рӯз дар Театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ба намоиш гузошта шуда буд, муаррифӣ кунем. афсонаи бо номи Шелкунчик ва Шоҳӣ Мушон, ки дар Театри давлатии академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ба намоиш гузошта шуд, мухлисону ҳаводорони зиёди худро дорад. Последняя версия спектакля. нусхаи охирини намоиш соли 2013 аз ҷониби балетмейстер таҳиякунанда Мария Левитский ба намоиш гузошта шудааст. ҳар як омодагӣ, яъне тамринҳои ҳаррӯза бо ҳунармандон, солистон, машқҳо дар толори балет ва саҳна
гузоштани дурусти рӯшнои тамринҳои умумӣ кори ҳамарӯзаи мо мебошад. Барои тайёр кардани чунин намоишнома камаш 1 моҳ лозим мешавад. Конечно, возникают трудности во время репетиции. албатта дар ҷараёни тамринҳо мушкилиҳо ба миён меоянд, зеро мо на танҳо ба техника, балки бо бадан кор мекунем. ҳар кас хислати худро дорад ва тавре мегӯянд мураббиён ба тарзи ғизо мехӯранд. ин дар ҷараёни кор яксон хоҳад шуд ва ин як раванди ба қадри кофӣ мураккаб аст. муҳимтар аз ҳама ин як бахши хушбахтии намоишнома аст ва онро бояд ба мардум расонем. барои тамошо кардани намоишномаи Шелкунчик ва Шоҳи Мушон як қатор кӯдакону наврасон ба Театри Давлатии Академияи опера ва балети ба номи Садриддин Айнӣ ташриф оварданд. намоишномаи Шелкунчик ин Мышини Корол аз рӯи ҳикояи Амадея Гофмана таҳияву пешниҳод гардидааст. Этому спектаклю более 120 лет. намоишнома таърихи зиёда аз 120 сола дорад. он таҳти мусиқии афсонагӯи олмонӣ Ҳауфман ба намоиш гузошта шудааст. либретто дар ибтидо дар театри опера ва балети Марин эҷод гардида ба намоиш гузошта шудааст. то ҳол ин намоишнома дар саросари ҷаҳон давр мезанад. тӯли қариб 70 сол мешавад ки он дар саҳнаи мо гузошта мешавад. зиёда аз 4 насли аҳолии Тоҷикистон аллакай онро тамошо мекунанд. ин намоишнома хеле беназир буда, ҳам ба кӯдакон ва ҳам ба калонсолон писанд аст. хати сюжаи намоишнома чунин аст. дар ҷашни соли нав меҳмонон, падарону модарон бо фарзандон дар хонаи доктор Шталбаум ҷамъ мешаванд. фарзандони доктор Шталбаум, Мари ва Фриц ба мисли дигар кӯдакон бесаброна интизори тӯҳфаҳои худ ҳастанд. сеҳргаре бо номи Дрослеймер ба хонаи Шталбаум меояд ва ҳар гуна лухтакҳоро ба кӯдакон нишон медиҳад. Дрослеймер ба Мари бозичае бо номи Шелкунчик тӯҳфа мекунад. чеҳраи аҷиби лухтак Мариро мафтуни худ мегардонад. Всегда зал у нас. ҳамеша толори мо пур аз тамошобинон аст. ҷойҳои холӣ нест. интизорӣ барои кӯдакон ва калонсолон хуб ва ба таври мӯъҷизавӣ аст. ҳар як намоиши театрӣ ҷаҳони насли наврасро дар ботини худ ғанӣ мекунад, ба он арзишҳои ахлоқӣ, мафҳуми некӣ ва бадиро меомӯзонад. ва ин намоишнома табиатан на танҳо афсона, балки барои кӯдакони тоҷик як мавзӯи ибратбахш аст. ҷашн ба анҷом мерасад ва меҳмонон ба хонаҳои худ мераванд. Мариро хобаш мебарад. Мари дар хоби ноз мебинад ки лухтакҳо зинда мешаванд ва ба ороишотҳои арча ва аскарчаҳо табдил меёбанд. ногаҳон аз таги фарши хона мушҳо пайдо шуда бо сардории шоҳашон ба ҳуҷум оғоз мекунанд. Шелкунчики шуҷоатнок аскарҳоро ба ҷанг гирифта мебарад. ҳамин тавр шоҳи мушон бо Шелкунчик меҷангад. Мари мебинад ки лашкарони муш аскарчаҳоро бо тамоми қувваашон ҳуҷум карда истоданд. поязоли худро гирифта ба шоҳи мушон мепартояд. шоҳи мушон метарсад ва бо лашкаронаш мегурезад. лашкари аскарчаҳо пирӯз шуд. онҳо бо пирӯзӣ Мариро ба китфояшон ба назди Шелкунчик мебаранд. ногаҳон чеҳраи Шелкунчик тағйир меёбад. ӯ дигар Шелкунчик нест ва ба шоҳзодаи зебо табдил меёбад. ҳама рақс мекунанд, хурсандӣ мекунанд ва пирӯзии худро ҷашн мегиранд. Дрослеймер пайдо мешавад ва ҳама чизро боз тағйир медиҳад. ҳама барои тӯи Мари ва шоҳзода омодагӣ мебинанд. Мари бедор мешавад ва ҳанӯз лухтаки Шелкунчикро дар даст дорад. мутаассифона ин танҳо як хоби афсонавӣ буд. Я довольна тем, какая публика собралась, что она была открытой. ман аз он хурсандам ки дар кадом намоишномае набошад тамошобинон вокуниш нишон медод. барои ҳунармандони балет ва барои коргарони намоиш аз ин муҳимтар чизе буда наметавонад. зеро мо эҳсос мекардем ки заҳматҳои мо беҳуда набудааст. зеро кафкубӣ ву истиқболи самимии тамошобинон барои ҳунарпешакон аз ҳама болотар мебошад. Им такой ташаккур, да, за проделанную работу со стороны зрителей.
театр макони беҳтарини фароғатию дилхушист. Ҳар як шахс бояд дар ҳаёташ ақаллан як маротиба театри воқеиро тамошо кунад. Барои баъзе аз тамошобинон театр хеле шавқхӯр аст ва зуд ба ин ҷо меоянд. Тавсия медиҳем, ки ба ин театр омада намоишномаро тамошо кунед. Ин буд барномаи навбатии Саҳнаи ҳунар.